Салом дӯстони азиз, ози мо ба ваниш чӣ мекунам? Камтар ванишаш андохтама. Оз яка нами қулинора хафшу мегӯянд, чӣ мегӯям, хеле мекунам, барое ки тӯй дорем, пагани рӯзга тӯяй, барои шуштанда безе мешаванд. Оз агар ози бушӯем ку баъдаи тӯй ҷазир мешавад ку бо магарам ки бушӯем, барои ҳамо ози ма ба и тозаш мекунам. Баъдан мебонамш ки қоқ шава. И барои ами доғ поғи қолина мегирам. Ака росе ҳар қишлоқ ами хел коро дорад. Кору бора кадесем оста ки пагани рӯзга туяй арӯз яна машумете. Барои мо ҳозир кам влог ҳестам. Хай мара нишмони фаҳмен, айсан кӯдако, айсан корубор, уборка, аян хеле дига. Дӯстони азиз, бодрингои моҳан, бодринги хеле таркакаш ба мазза ҳаст. Бо мебинем ки ку ҳаста ё не. Ина бодринги калон. Ира ба чӣ мекунем? Закускаш мекунем. Калон бадай хурдашта мешава. Ина помидорро бибинем чӣ хел дар замин пусида. Ази бо бодринг мекунем. Яхтаи дигар бодринг. Нехе бодринг чама биёвам. Хеле ба мазза ҳай. Чӣ мекалонда? Ина бодринг. Баъд ина бо бодринг. Бодринг. Гуфтем лазза гуро ки дринг. Дӯстони азиз, ина иҷода боим ҷувонай. Ами Тоҷикистон ҳама қадар хубе ки чизои чи дар хона ҳаста дига намехари. Иҷода қаламфри болгарские. На. Иҷода дӯстони азиз, хамир кардем. Нон мекунем. Нони малума. Ози чиш мекунем. Чорс мекунем. Ростиш мекунем. Ростиш мекунем, короче. Ина кози алоша дар метем. Дӯстони азиз, мо дар инҷа ходок заказ кардем. Ходок мехоем. Ходоки кулобӣ. Ай бозор. Ана духтар, анама. Не духтара хешамона. Намета фақат попшот. На дигариш. Валда уҷа компот зидеза, компот загҷа биё. Хай уҷада духтари ма. Не, короче, компот да сер накунем, бо як компот дига. Мара компот ма дӯстин. Яқниё компот ҷанга бинене. Ина нигоҳ кунен, якта айнами калон хӯрдам бо сер накам, бо майда заказ карданё. Шумо аждаҳоре